салом алейкум бародаро. мо қайти спонсоромон маслиҳат кардем як проекти беҳад олиро ба шумо пешкаш мекунем. яъне проект чӣ проекта? шумо дар комментария менависед ки актёри канали Хум рафта дар кадом вазифа кор кунад. яъне дар вазифаи кондуктор, автомойшик, патинкадуз, гадо фарқ надорад. чизе ки шумо нависед, мо рафта дар ҳамон вазифа кор мекунем. фақат аз шумо чӣ меояд? аз шумо як комментария нависта, мо ҷамъоварӣ мекунем кадом кас бисёртар овоз гирифт, ҳамонро ба шумо пешкаш мекунем. ютуб канали Хум бо дастгирии Меҳроб Про, Душанбе Продакшн, Таҷик Музик, Рустам Про ва канали Фараҳноз Лайф лоиҳаи ҷадиди як рӯзи кор дар ватанро эълон медорад. лоиҳаи бетарафона буда шаффоф мегузарад. рақами 1 рангкунандаи пойафзол, 2 фурӯшандаи попкорн, 3 фурӯшандаи пакет дар бозор, 4 мошиншӯ, 5 бизнеси кабудӣ яъне зелен, 6 пешхизмат, 7 мардикор дар мардикор бозор, 8 фаррош, 9 кондуктор ва 10 гадо. яке аз ин касбҳоро дар комментария нависед ва кадом касбе ки овози бештар мегирад рӯзи 20 январ соати 8:00 навораш омода хоҳад шуд.